Ҷамъбасти озмуни телевизионии «Чашмаи меҳрро» бо ҳам таҷлил намоем. Очаҷон, духта ба нозит манам, духтари кокул дарозит манам. Шоир мегӯяд, ки зан агар оташ намешуд, хом мемондемо, норасида бодае дар ҷом мемондемо. Кунам шукронаи лутфи Худованд, модар, ту ҳасти аз бароям ҷону ҷигар. Домони модар худ ин як биҳиштест барои фарзанд. Қасаме ба шири модар, қасаме ба номи модар. Ин гуфтаи оддӣ нест. Дар ҳақиқат ҳам ҳастии мо, вуҷуди мо, муҳаббати мо замина мегирад аз модар. Чӣ зебо қомати болои модар, бибосам аз рухи зебои модар. Хурдтарин иштирокчии озмун, ки навакак ба синни 5-солагӣ расидааст. Эй очаи ҷон, гарди домони туям. Ай модарам ҷон, модарам, хуршеди болои сарам. Ай модарам ҷон, модарам, хуршеди болои сарам. Аз меҳри ту дорад фурӯғ кошонаву бому дарам, ай қиблаву меҳроби. Замин бемодарон рӯзе надорад, ҳама рӯзи ҷаҳон аз модарон аст. Модарам ҷон, модарам.